салом дӯстонам, умедворам хонободу тансиҳат ҳастед. Мехоҳам миннатдории худро ба шумо расонам, чунки шумо моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, суханҳои нағз менависед. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад. хулоса, дастгирии шумо пешравии мо аст. бо мо бошед. мехоҳам имрӯз як намуди салатро ба шумо нишон диҳам. салат хеле лаззат аст. шумо метавонед ба аҳли оилатон ҳамин хел салатро тайёр кунед. умедворам хеле писанд меояд. барои салат ба мо лозим аст 3 дона апелсин, 1 дона бодиринг, 200 грамм гӯшти мурғ ва майонез. ана ҳамин хел апелсинро чӣ хеле дида истоде ба 2 қисми баробар тақсим мекунем. ба 2 қисм. ва медонед чӣ? ин апелсин нест. ман шавҳарама гуфтам ки апелсин биёред. ин апелсинам овардан, лекин дар дарунаш бозам грейпфрут, дарунаш гулобӣ аст. бо ин ҳам салат болаззат мешавад. ана ҳамин хел ду тақсим мекунем. ҷои бод. баъд аз он гирифта ана ҳамин хел дарунашро тоза мекунем. ҳар як тарафи ҷудо кардамро дарунашро тоза мекунам озир. маҳсулоти аз даруни апелсин ва грейпфрут гирифтаамонро ана ҳамин хел чоркунҷа реза мекунем. чӣ хеле дида истодед. ман бодиринг ва мурғро ҳам, мурғи ҷӯшонидашударо ҳам чоркунҷа реза карда тайёр кардам. акнун маҳсулотҳои реза кардаамонро бо ҳам омехта мекунем. чӣ хеле ки дида истодед. акнун ба маҳсулотамон майонез ҳамроҳ мекунем. баъд аз он нағзакак ҳамаи маҳсулотҳоро омехта мекунем. ва ба даруни апелсин ва грейпфрути тоза кардаамон салатамонро мегирем. ман якум маротибае ки ин салатро карда будам. ростика боварӣ надоштам ки ин қадар болаззат мешавад. мегуфтам ки мева бо сабзавот ва майонез чӣ хел мешуда бошад. рости гап баъд аз тайёр кардан дидам ки беҳад болаззат аст. салати мо ҳам тайёр шуд. акнун бо донаҳои анор рӯяшро оро медиҳем. шумо метавонед мувофиқи хости худ оро диҳед.
خواستم کمی هم باشد شما را از نرخ و نوای طلا در نووسیبیرسک آگاه کنم. در اینجا گرمی طلای 585 3700 بوده است. در همین جا ولاگ ما به آخر می رسد. خیر تا ولاگ های آینده در پناه الله.